ассалому алайкум тамошобинони арҷманд, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайхом. дар шаҳри хуҷанд даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявӣ садранги чакан баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони телевизиони вилояти Суғд. боиси фарҳмандист ки санъати гулдӯзии тоҷикӣ чакан низ аз ҷониби идораи илму фарҳанги созмони милали муттаҳид ба рӯйхати мероси фарҳангии ғайримоддии башарият шомил шудааст. фестивал озмуни садранги чакан дар қаламрави кишвар бо мақсади густариш бахшидан ба истеҳсолу истифодаи анвои гуногуни либосу матоъҳои миллию муосири чакан ва гулдӯзию сӯзанидӯзӣ роҳандозӣ шудааст. маҳоратидастони гулдӯзон имрӯзро бо гузашта мепайвандад ва дар гулҳои офаридаи худ ба ояндагон нияти неки худ ва гузаштагонро ба мерос мегузорад. боиси ифтихор аст ки бонувону модарони тоҷик либоси миллии чакану атласу адрас ва гулдӯзии қадимаро бо риояи анъанаҳои таърихиву асотирии хиш ба бар карда арзишҳои миллии ниёгонро побарҷо нигаҳ медоранд. дар фестивал озмуни вилоятии садранги чакан муовини раиси вилояти Суғд Зайнура Азимӣ ширкат намуда пиромони рушду такомули ҳама намуди ҳунарҳои мардумӣ, нақшу мақоми чакану гулдӯзӣ дар фарҳанги миллии мо сухан гуфта қайд намуд ки дар замони истиқлолияти давлатӣ бо дастуру ҳидоятҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаъну шӯҳрати чакан хеле баланд гаштааст. маҳз ҳамин ғамхориҳо ва ривоҷ додани ҳунармандӣ буд ки сафи чирадастон сол то сол зиёд шуда навовариву эҷодкориашон афзун ва сатҳи зиндагиашон шоиста гаштааст. дар фестивал озмуни мазкур бонувони соҳибҳунар, чакандӯзони моҳиру тарроҳони хушзавқ, кашидадӯзону сӯзанидӯзони гулдаст маҳсули дастони хешро намоиш доданду гулдухтарони товусқирон бо чакану куртаҳои садранги гулбабари хеш саҳнаро шаҳомати хоса бахшиданд. меҳмонони боғшаҳри дилҳо ба маҳсули офаридаҳои гулкорони матои ҷовидона баҳои аъло дода ҷаҳони хешро бой намуданд. фестивал озмун аз рӯи шартҳои намоиши либосҳои қадима, кӯдакона, идонаву рӯзмарраву расмӣ ва сӯзанидӯзӣ идома ёфт. дар ҳамаи шартҳо иштирокчиёни сершумор бо либосҳои зебову шинам ки яке аз дигаре писандидатару шинамтар буд, маҳсули чеварону ҳунармандон ва тарроҳони чирадастро ба ҳакамону тамошобинон намоиш доданд. ҳайати ҳакамон ба сару либоси ҳар як нафар иштирокчии озмун баҳогузорӣ карданд. дар ҳамаи шартҳо ғолибону ҷоизадорон муайян гардиданд. муовини раиси вилояти Суғд ба ғолибони озмун ва иштирокчиёни фаъоли фестивал озмуни садранги чакан дипломҳои дараҷавӣ, сипосномаҳо, тӯҳфаву мукофотпулиҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғдро тақдим намуд. ҳар сол санаи 4 май рӯзи кормандони мақомоти андоз таҷлил мегардад. ба ин муносибат бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷамъомади тантанавӣ доир гардид. мувофиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, санаи 4 май рӯзи кормандони мақомоти андоз муқаррар шудааст. ба ин муносибат дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки собиқадорон ва кормандони нозироти андози шаҳри Панҷакент ҷамъомади тантанавӣ баргузор шуд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ собиқадорон ва кормандони мақомоти андозро аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент табрик намуда қайд кард ки андоз ва дигар пардохтҳои расмии давлатӣ аз ҷумла омилҳое мебошад ки барои қаноатманд намудани ниёзҳои иҷтимоӣ ва давлатдорӣ нақши бисёр муҳим мебозад ва тавассути он давлат сиёсати иқтисодӣ ва иҷтимоии худро амалӣ месозад.
мусаллам аст ки бо пешрафти ҷомеа ва пойдор гардидани давлатдории миллӣ кӯшиши ба таври илмӣ асоснок кардани сиёсати андоз қоида ва шаклҳои татбиқи он пайваста такмил ва мукаммал мегардад. боиси ифтихор аст ки дар даврони соҳибистиқлолӣ таъсис ёфтани сохтори алоҳидаи мақомоти андоз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти андоз ва пайдоиши он бо сиёсати иқтисодии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии пешрои муаззами миллат ин пайванди ногусастанӣ дорад ва тибқи роҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ин соҳа инкишоф ва фаъолияти босамари худро дорад ва имрӯз яке аз ниҳоди пуриқтидори соҳаи иқтисодиёти давлат табдил ёфтааст. ҳамчунин сардори нозироти андози шаҳри Панҷакент Фарҳодзода Файзалӣ низ сухан гуфта иброз дошт ки андоз муҳимтарин унсур ва асоситарин воситаи молиявии давлат буда фаъолияти тамоми соҳаҳои ҳаёти давлат ба он алоқаманд аст. аз ин рӯ ҳар як корманди нозироти андоз бояд баҳри таъмини иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2023 ки ба он рушду нумӯи минбаъдаи шаҳри Панҷакент алоқаманд аст заҳмат кашида донишу таҷриба ва малакаро сарф созем. тавассути заҳмати кормандони мақомоти андоз фаъолияти бомароми тамоми соҳаҳои шаҳрамон бо маблағ таъмин гашта дастёбӣ ба рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Панҷакент возеҳу равшантар мегардад. рушди бахши хусусӣ аз ҷумла соҳибкорӣ яке аз самтҳои асосии сиёсию иқтисодӣ буда то имрӯз доир ба дастгирии давлатии соҳибкорӣ, соддагардонии расмиёти ба қайдгирии соҳибкорӣ, танзими фаъолияти иҷозатномадиҳӣ ва ба танзим даровардани санҷишҳои субъектҳои хоҷагидор корҳои назаррас ба анҷом расонида шудааст. дар ҷамъ омад ба як гурӯҳ собиқадорон ва кормандони фаъоли нозироти андози шаҳри Панҷакент сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим гардид. дар фарҷоми чорабинии собиқадори соҳаи андоз Раҳимҷон Каримов сухан намуда кулли кормандони мақомоти андозро бо идашон табрик намуд. гузориши Сабрина Акрам ва Шаҳбоз Қурбонов. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. дар шаҳри Босониамод ба муносибати 35-ми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои сохтмону ободонӣ рӯз то рӯз вусъат меёбад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз иншооти сохташаванда дида намуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. иқдомҳои бунёдкорӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ ки имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома доранд ба беҳтарсозии тақвияти инфрасохтории шаҳру деҳот такони ҷиддие бахшидааст. ин раванд дар шаҳри Панҷакент низ вусъат дошта марҳила ба марҳила татбиқи нақша чорабиниҳои бунёдкорӣ симои ин шаҳрро ба куллӣ тағйир медиҳад. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ин санаи таърихӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент бунёди беш аз 1000 иншоот ба нақша гирифта шудааст. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз рафти корҳои сохтмонии бинои истиқоматии баландошёна бо марказҳои савдо ва хизматрасонӣ ки дар хиёбони Рӯдакӣ воқеъ аст ва бо иқдоми соҳибкор Низомиддин Исломов сохта шуда истодааст, шинос гардида ба соҳибкор ва сохтмончиён ҷиҳати бо сифати баланд ва тарҳу намои зебо сохта ба истифода супоридани иншоот дастур дод. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент супориш дод то гирду атрофи бинои навбунёд тоза карда шуда бо гулҳои мавсимӣ оро дода шавад. дар кӯчаи Терешкова корҳои таъмирӣ идома дорад. зимни боздид аз ин мавзеъ раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ чанде аз эродҳои хешро оид ба фаъолияти корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзилию коммуналӣ ва корхонаи фаръии давлатии обтаъминкунӣ ва канализатсия баён карда масъулон бобати бартараф кардани камбудиҳои ҷойдошта дар ин кӯча вазифадор карда шуданд. сохтмони нуқтаи нави фурӯши сӯзишворӣ воқеъ дар кӯчаи Навбунёд аз ҷониби соҳибкор Исломиддин Бобоев идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент дар суҳбат бо соҳибкор иброз дошт ки бо ба истифода додани ин нуқтаи нави сӯзишворӣ бояд гирду атрофи он низ ободу зебо намудор шавад.
соҳибкор зикр намуд ки кӯшиш менамоем иншооти мазкур бо сатҳу сифати баланд ва ба таври замонавӣ сохта шавад ва ба сокинони шаҳру деҳоти Панҷакен низ хизматрасонии хубе дошта бошем. ҳамчунин дар ҳамин кӯча бо иқдоми соҳибкор Асадулло Муродилоев сохтмони бинои истиқоматии баландошёна бо марказҳои савдо ва коргоҳи дӯзандагӣ идома дошта, корҳои сохтмонӣ бо суръат идома дорад. Бояд қайд кард ки бо ба истифода додани иншооти мазкур сокинон бо ҷои кор таъмин гардида, занону бонувони ҳунарманд ба касби дӯзандагӣ ҷалб карда мешаванд. соҳибкор ба раиси шаҳри Панҷакент иттилоъ дод ки бинои мазкур дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланди меъморӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта мешавад ва гирду атрофи бино низ бо гулҳо ва дарахтони ҳамеша сабз оро дода хоҳад шуд. Иншооти дигаре ки раиси шаҳри Панҷакент аз он дида намуд, сохтмони бинои нави Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент мебошад. Корҳои сохтмонӣ ҳоло дар бино бо вусъат идома дорад ва сохтмончиён кӯшиш мекунанд дар муҳлати муайяншуда иншооти мазкурро бо сифати баланд ва тарҳи зебо сохта ба истифода диҳанд. Дар беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент корҳои таъмиру азнавсозии бинои дандонпизишкӣ идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент аз рафти корҳои таъмирӣ дидан карда масъулонро вазифадор кард то бино бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта шавад ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент омода аст барои дастгирии табибон ва фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти онҳо кӯмак намояд. ҳамчунин дар беморхонаи марказии раиси шаҳри Панҷакент бо сохтмони бинои нави дорухона низ шинос гардида, барои дар муҳлати муайян гардида ва бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ ба масъулон дастур дод. дар боғи Камоли Хуҷандӣ ба муносибати таҷлили рӯзи Ғалаба корҳои таъмири хӯрамгардонӣ ва ободонӣ идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент масъулонро ҷиҳати дар сатҳи баланд ташкил кардани чорабиниҳои идона ва барномаҳои фарҳангӣ вазифадор намуда таъкид кард ки бояд барои истироҳату фароғати сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент, алалхусус меҳмононе ки барои таҷлили ин ҷашни бузург ба ин мавзеъ меоянд, гӯшаву канори боғи мазкурро бо лавҳаву ороишот, таблоҳои идона оро дода гирду атрофи боғро тозаву озода гардонанд. бо мақсади зиёд намудани киштии картошка дар заминҳои захиравии ҳудуди ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан низ тадбирҳои мушаххас амалӣ мешаванд. раиси шаҳри Панҷакент ба масъулон дастур дод ки дар ин заминҳо асосан кишти намудҳои ҳосилхези картошка шинонида шавад. дар маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент бо иштироки комиссияи босалоҳият аз ҳисоби намояндагони сохторҳои назоратӣ миқдори хеле калони маҳсулоти хӯрокворӣ опои ташнечикан тибқи муқаррарот нобуд карда шуд. дар семоҳаи якуми соли 2023 шӯъбаю бахшҳои маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент ҷиҳати пешгирӣ, воридот, нигаҳдорӣ, фурӯши маҳсулоти хӯроквории пастсифат ва ба саломатии хатарнок тадбирҳои заруриро амалӣ намуданд. аз рӯи иттилои сардори шӯъбаи озмоишгоҳи маҳсулоти хӯрока, кишоварзӣ ва нуриҳои минералӣ Дилором Тошева дар маҷмӯъ тавассути озмоишгоҳ 1446 килограмм маводи хӯрока аз ҷумла орд, маҳсулоти қаннодӣ, нонӣ, гӯшти, ширӣ, обҳои ташнашикан аз таҳлил гузаронида шуда, ҳамчун маҳсулоти муҳлати истеъмолияшон гузашта муайян гардиданд. дар озмоишгоҳи мо мувофиқи шаҳодатномаи ваколатдиҳӣ ки он 2 солро ташкил медиҳад, маҳсулотҳои хӯрокворӣ ва кишоварзӣ аз ташхисҳо гузаронида мешавад. дар семоҳаи якуми соли 2023 аз тарафи мутахассисони МТМ шаҳри Панҷакент зиёда аз 254 номгӯи маҳсулотҳои хӯрокворӣ ба озмоишгоҳ ворид шуда протоколҳои ташхис дода шуд. аз он номгӯи 129 намуна ба талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ва регламентҳои техникии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгӯ набуданд. ба инҳо мисол шуда метавонад маҳсулоти ширӣ, гӯшти, консерва, намак, обуи ошомиданӣ, нӯшокиҳо, машруботӣ ва ғайраҳо. вазифаи асосии кормандони мо
این گذراندن تشخیص موافق طلبات ISO 1725 یعنی دقیق و شفاف گذراندن تشخیص بی‌غرضی و شفافیت میباشد. مطابق قانون‌های عملکننده جمهوری تاجیکستان با اشتراک راهبریت و متخصصان مرکز تشخیص منطقوی تاجیکستان در شهر پنجکین، مرکز نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی، مرکز بی‌خطری عضوقواری، بخش حفظ محیط زیست، همه نمود محصولات غذایی آشکار شده که برای استعمال خطرناک بود از روی خلاصه هیئت کمیسیون با صلاحیت این ساختارها با نظر داشت تعیینات پیش بینی شده برای نابودسازی پیشنهاد گردید. در این باره مدیر بخش نظارت سودای مرکز شاکر امانقلوف با ما این طور اطلاع داد. به همگان معلوم است که بعد از به اتمام رسیدن مهلت عملی فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان درباره اعلان نمودن موراتوریا به همه نمود سنجش‌های فعالیت سوبیکت خارجگیدار از 16 مارس سال 2022 تحت رقم 365 از 1 январи سال روان مطابق نقشه تصدیق شده سنجش فعالیت سوبیکت‌های خارجگیدار در سال 2023 سنجش‌ها را همچون مقام وکالتدار دولتی در ساحه استانداردهایی مترولوژی، سرتیفیکاسیا و نظارت سودا آغاز نمودیم. از طرف متخصصان بخش نظارت سودای مرکز تشخیص منطقوی تاجیکستان در شهر پنجکین با همکاری با مقامات پروکوراتوری شهر پنجکین در نقطه‌های فروش محصولات خوراکواری و مغازه‌ها سنجش گذراندیم. در 3 ماه اول سال جاری مال و محصولات‌های مورد استعمالشان گذشته و به سلامتی خطرناک از فروش بازداشت کرده شده نسبت 5 نفر صاحبکاران با ماده 209 قسم 1 کودکس جنایی جمهوری تاجیکستان دل جنایتی آغاز کرده شد. همزمان همین را باید قید نمود که نسبت 16 نفر صاحبکاران با ماده 620 از کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان پرونده حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده و مبلغ 10132 سامانی جریمه بندی کرده شد. مال و محصولات‌های مهلت استعمالشان گذشته و خطرناک طبق طلبات ماده 11 قانون جمهوری تاجیکستان قسم 2 زیربند 1 و 16 قانون جمهوری تاجیکستان درباره بهترین محصولات خوراکواری خطرناک دانسته شده با کمیسیون صلاحیتناک مطابق ماده 36 قانون جمهوری تاجیکستان درباره محصولات خوراکواری قسما برای خوراک چاروا و قسما برای ریختن و سوزاندن نابود کرده شد. متخصص شعبه سانیتاری مرکز نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی شهر پنجکین مختار شایمانوف تاکید نمود که استحصال نگهداری و از طرف صاحبکاران و فروشنده ها با استعمال کنندگان پیشنهاد نمودن محصولات پس‌صفت و کهنه شده واقعا در اساس طلبات قانون‌های جمهوری تاجیکستان جزاها معین شده است. با یک جایگی متخصصان مرکز تاجیکستان در شهر پنجکین متخصصان کمیته بی‌خطری آذوقه در شهر با تحت ارگان‌های حقوق پروکوراتوری شهر پنجکین یک جایگی ریتوی مشترک گرفته. من نتیجه کاربرم و من مردم دیده شده است که خیلی ما از معاملات باز داشتیم. در همین 3 ماه با 5 نفر با پروکوراتور شهر پیشنهاد کردیم از یاد بدنیم محصولات پس‌صفت شبهه‌ناک نمود ظاهری ویران تخمه‌گذاری کردن نشده است. از قبیل محصولات قنادی، شیری، محصولات گوشتی منابع نوشاک‌های تشنیشکن و اینا میباشد. با 132 نفر جریمه بندی کردیم که در امروز مبلغ عمومی با 43180 سامانی را به بودجه دولت گذرانده شده از حساب صاحبکاران. با اسم از فرصت مناسب استفاده را به شهروندان محترم گفتم که پیش از خریداری کردن در بازار و نقطه‌های سودا و مرکزهای سودا خودداری کرده پیش از همه نمود ظاهری محصولات دیدن در کار دویم تخمه گذاری کرده شده است یا نه. در حضور کمیسیون با صلاحیت مواد غذایی نوشاکی‌های تشنه‌شکن در جاهای مخصوص با رعایت مقررات قانونی نابود کرده شدند. سردار مرکز تشخیص منطقوی تاجیکستان
дар шаҳри Панҷакен. Ҳабибзода Умидҷон изҳор намуд, ки дар асоси нақшаҳои кори агентии Тоҷикстандарти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон супоришҳои протоколӣ, пешгирӣ ва воридоти маҳсулоти хӯрокии ба саломатӣ зарарнок ва муҳлати истеъмолашон гузашта дар меҳвари фаъолияти соҳаи мо қарор дорад ва дар ин самт соли равон тадбирҳои иловагӣ андешида мешавад. Бинобар ин аз шаҳрвандон даъват менамоем, ки дар сурати аз тарафи соҳибкорону тоҷирон пешниҳод намудани маҳсулоти ғизоии муҳлати истеъмолиаш гузашта ғайристандартӣ ва ба саломатӣ хатарнок, шумо метавонед барои таъмини ҳуқуқҳои истеъмолиятон ба маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакен муроҷиат намоед. Гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Нигмуҳаммад Мирҷонов. идомаи барномаи иттилоотии пайғом бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки дар паёми навбатиашон пешниҳод карда буданд, дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент машварат доир гардид ва таъкид шуд, ки аз 1 июли соли равон ҳамаи намуди пардохтҳо ба таври ғайринақдӣ сурат мегирад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи хеш ба ҳамаи сохторҳои марбутаи давлатӣ дастур доданд, ки аз санаи 1 июли соли 2023 пардохти андозҳо, боҷҳои давлатӣ, маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хидматрасониҳои коммуналӣ ва дигар хидматрасониҳои давлатӣ бояд ба таври ғайринақдӣ ба роҳ монда шавад. ҷиҳати иҷрои ин дастуру супоришҳои пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент машварат доир гардид, ки дар он намояндагони корхонаи воҳидии давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк, роҳбарону муҳосибони корхонаи муассисаҳо, бонкҳо ва дигар сохторҳои молиявӣ ширкат доштанд. Нахуст муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ дар ифтитоҳи ин машварат ба ҳозирин мазмуну муҳтавои ин дастурҳои роҳбарии давлатро муфассал шарҳ дод. баъдан корманди масъули корхонаи воҳидии давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк Сарбоз Фаррухзода роҳу усулҳои гузаштан ба пардохти ғайринақдӣ, омодагиҳои шуъбаю бахшҳои Амонатбонкро барои иҷрои он тафсир намуд. мавсуф моҳияти гузариш ба ҳисоббаробаркунии ғайринақдиро шарҳ дода изҳор намуд, ки аз 1 июли соли равон пардохти ҳамаи андозҳо ва боҷҳои давлатӣ барои иҷозат додан ва иҷозатномаҳо, ҷаримову маблағи суғуртавии ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ ва дигар намудҳои хизматрасониҳои давлатӣ пурра ба таври ғайринақдӣ ба роҳ монда мешавад. шаҳрвандон метавонанд дар филиалҳо ва марказҳои бонки Амонатбонк дар ҳудуди шаҳр, ноҳия ва маҳалли зисти худ пардохтҳои ҳатмӣ ва коммуналиро ба таври ғайринақдӣ анҷом диҳанд. ба гуфти Сарбоз Фаррухзода, айни замон бо воситаи кортҳои бонки нафақавӣ, музди меҳнат, шахсони воқеӣ ва барномаи Амонат Мобайл, яъне ҳамёни мобилӣ, имконияти пардохт вуҷуд дорад. баъди пардохти ғайринақдӣ ба мизоҷ аз пост терминал расид дода мешавад. смс паёмак ба телефон ирсол мегардад. ҳамчунин тавассути Амонат Мобайл пардохт гардад, расиди электронӣ ва сабти он дастрас мешавад. зикр гардид, ки бо рушди технологияҳои иттилоотӣ бо роҳандозии ин усул бо сарфаи вақт барои пардохтҳо, коҳиш додани гардиши пули нақд ба рушди иқтисоди мамлакат мусоидат хоҳад кард. зикр гардид, ки бартарии пардохтҳои ғайринақдӣ дар он аст, ки онҳо имконият медиҳанд бо якчанд пахши тугма пардохтро анҷом диҳем. таърихи амалиётҳоро нигоҳ дорем. пули нақди зиёдро бо худ гирифта нагардем. панҷшавии микробу вирусҳоро низ пешгирӣ мекунем. ҳамзамон маблағро дар дилхоҳ вақт ва ҷой интиқол додан лозим аст. машварат бо суолу ҷавоб анҷом ёфт. гузориши Муинса Атамуллоева ва Шаҳбоз Қурбонов. бинандагони гиромӣ, ҳоло бошад ба як эълон мутаваҷҷеҳ бошед.
ба таваҷҷуҳи сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент расонида мешавад ки дар доираи нақшаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи ғалаба ҳашари тозагиву ободонӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ гузаронида мешавад. бинобар ин аз роҳбарони ташкилоту корхонаҳо, муассисаҳои таълимӣ, раисони ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр ва шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки санаи 6 майи соли 2023 дар шанбегии умуми халқӣ фаъолона иштирок намуда барои боз ҳам зебову хушнамо намудани диёри бостонӣ амон ва истиқболи сазовори рӯзи зафар саҳми хешро гузоранд. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. дар рӯзҳои истироҳатӣ барои ҳар яки шумо саломатӣ ва истироҳати хушу бо фароғатро хоҳонем. хайр.